Ассалому алейкум бинандагони арҷманд, даври дуюми рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар имрӯз шурӯъ шуд ва онҷо бозиҳои байни худро баргузор намуданд ки бо ҳисобҳои гуногун ва натиҷаҳои гуногун анҷом ёфтанд. ва маълум аст ки Душанбе-83 зинаи имрӯ касб кард соли гузашта ва Локомотив-Памир бошад қаҳрамон гардид дар лигаи аввал ва тавонист рӯи худро ба элитаи футболи кишварамон ҳамвор бинамояд. Рақобат онҳо кӯшиш мекунанд то тӯбдурӣ кунанд, аз мансубаҳо истифода кунанд ва айниёл тӯб то ба Элчибек Рашидбеков мерасад ки дар ҷаримагоҳ қарор дорад, зарба мезанад. Ин аввалин зарбаи футболбозони дастаи Душанбе-83 ҷониби дарвозаи Шохрух Киргизбоев аст, вале зарбаи задаи Элчибек Рашидбеков болотар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. Пелери Момназаров аз зумраи футболбозе аст ки бо почаб зарбаи қавӣ дорад. Инҷо ӯ партоф мекунад ба дохили ҷаримагоҳ ки ба зарба мубаддал гашт, аммо Шохрух Киргизбоев ин фурсатро рафт кард. Вале дар бозии имрӯза мо шумо зарбаи далеро намебинем, албатта бо сабаби он ки ӯ дифоъгар аст ва бисёртар дар хатти дифоъ бозӣ мекунад. Воқеан ҳам беҳтарин бозигар дар нимаи аввали рақобат Шохрух Киргизбоев аст. Дар ҳайати ҳар ду дастам гӯем иштибоҳ нахоҳем кард ва чанд лаҳзаи голзаниро ӯ тавонист ки бартараф созад. Садои хуштаки довар баланд мегардад дӯстон арҷманд. Қисми аввали рақобат бидуни гол анҷом меёбад 0-0. аксари зарбаҳои ҷаримавӣ ва ман стандартиро дар рафти бозии имрӯзам аз Шахром Сулаймонов иҷро кард. Ин дафъа ҳам вале мавқеъ аст ки бо пӯй чап метавон зарбаи қавӣ зад. Шарипов ба назди тӯб меояд, мазӯ зарба мезанад ҷониби дарвоза ва гол! Билохир футболбозони Локомотив ба задани гол даст меёбанд. хуб бинандагони арҷманд, вазъиятҳои стандартие ки гуфтем шумораашон хело ҳам зиёд буду. дастаи Локомотив-Памир ба таври бояд шояд аз онҳо дар қисми якум ва 30 дақиқаи аввали қисми дуюми бозӣ истифода карда наметавонист. Билохир Шахром Сулаймонов инҷо иҷро шуд. биёед такроран мебинем. ба гумони ман ҳамон зарбаи задаи худи Шахром Сулаймонов хатаки дарвозаро кардам. аз ба канор меояд инҷо як зарбаи дигар ба нимаи майдони дастаи Душанбе-83 вақт аллакай анҷом ёфт. хуб бинандагони арҷманд, дар рӯзи якуми барномаи даври дуюми рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар баргузории се бозӣ ба нақша гирифта шуда буд. ҳоло бозии охирин хотима наёфтааст ва футболбозони Душанбе-83 боз як шонси дигар пайдо карданд, аммо ба қадри он нарасиданд. бо ҳамин садоиштаки довари марказ баланд мешавад ва Локомотив-Памир дар ҷараёни ин бозӣ ки барошон бисёр мушкил сифарӣ шуд, бо голи ягонае ки дар дақиқаи 75 аз сӯи Шахром Сулаймонов зада шуд, пирӯзии худро ба даст овард.